Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Имрӯзи влоги мо ай кухни сар мешавад. Сиёвуш та инҷода ман нахуту луби гирифтам, вообще ҳамаш тамом шуда, тар кардам монум магазини инҷода бошад барои салат, лаблабу сабзи мондам, ҳамин лаблабу сабзи ҷошуд тамом ка ино дер мепазанд барои ҳамин хотир. Инҷода шӯрбои бо гӯшти гӯспанд, инҷода шӯрбо бо гӯшти гову кардестам барои очамшон ва бо хамири булочка тайёр кардаги ҳастам. Иншолло булочка тайёр мекунем. Хай посудои ҳозир ҷобаҷо кунаму ва корбура давом тиём. Инҷода варёнка гирифта мондум барои дарони булочка. Варёнка нарасадагар бо варени меандозем. Ана мехел дӯстони азиз. Дӯстони азиз, инҷода ман булочка кардам, градусро баланди баъд мондистам чи. Бинен аллакай инаш кафидай ва яш буромадай варёнка андохтам дырништа. Бинен чӣ хел дамдаки шудаги ҳастанд ва инҷои чӣ хеле ки мебинен посуда бисёр роз ман тез посудаҳоям мешӯям ва давоми булочкаҳоям мекунам. Намедонам пергаментни бумага динам ман вес бозори панҷшанбе магазинои кондитерский дам диромадам наёфтам. Афсуски ҳамин пергаментни бумагае ки сафед бошад, чӣ хеле ки вай дафъа худам гирифтум нағз буд беҳад. Неки ухелиша наёфтам. Ҳамин арзона 5 сомон 6 сомонош буданд, неки аввай қиматҳои 10 сомон 12 сомонош набуданд. Ба гуфтам хай ай магазино мегирам. Ана мехел ино субсиршидане гирам равам ва ёшам тинкрам тез печонум монум. Намедонам ҳоли ин чӣ хел шуда рецепти навкати тайёр кардам. Беҳад манда маъқул шуд ки вай дрожжаи навкати кардам, рецепти навкати кардам. Беҳад бинен чӣ хел дам шудиянд. Дӯстони азиз, мана хамири булочкаҳои бинен чанд қаҳки ҳастанд, чӣ хел майдача инш тухм накардем. Бинен чӣ хел майдача ҳозир пазанагар бинен чӣ хел калон мешавад. Ана дӯстони азиз, рафтан тафтон 200 дараҷада вай мепазанд. Ман инҷа ду листеки аллакай тайёр шудаги ҳастай. Рости ка ман ягон хел фасон ягон чӣ накардам шуна, барои он ки ин якум инаш бетухм монда. Барои он ки якум бор кардестам ман хел ҳамсаросимам печондум шуна ҳамашаю вай кардам чӣ мегӯянд монда. Хай калони баъд накардам шуна, барои он хотир ки кӯдако ҳастанд ва хай ҳамин якта майдачаша мегирану масалан ҳамаша мехӯранд. Хай калон кунӣ нимаша мехӯранд, нимаша мемонанд. Барои ҳамин хотир ман вақт булочкаи майдача мекунам. Инаша бинен чанд қаркай, инаша бинен чӣ хел ва ҳам чӣ хеле ки гуфтам зиёдтӣ намемонад. Бинен қариб кафат варёнкаҳош. Ана мехел инаша бинен ҳамин хел хамираш хушрӯ шудаги ҳастае ки дӯстони азиз ай инстаграм ёфтам ман ин рецептиша беҳад хушрӯ. Ҳамин рецептиша гуфтаги ҳастанд идеални омадаги ҳастае. Ман по рецепту кардам. Ҳамин хел дар ҳақиқат хушрӯи ҳамин хел нағз омадаги ҳастае. Хамираш беҳад хамираш манда маъқул шуд. Иншолло ки дига ҳама вақт булочкаҳое гӯям ҳамин рецепт кати мекунам вай ҳатман бо шумода нишон медиҳам рецептиша. Дӯстони азиз, мана ҳама хел шуданд булочкаҳои мо як гала шуда гӯем. инҷа як табақ пур ҳастай вай бо як листи дига ҳаст бо иқаи дигаш дар дастархон. Беҳад аҷоиб боз хамираш зур шудаги ҳастае. Дӯстон мехоҳам якта алоҳида ҳамин хамир барои булочкаҳо тайёр кунам дар канали Арзанда, то ки истад барои он ки бисёр рецептҳое ки дар канали Арзанда ҳастанд ман худам бисёр вақт тамошо карда, барои он ки аёду мепурӯянд бисёриёш ва медаром ҳамин канали Арзанда тамошо мекунаму бо рӯи ҳавай пухтупаз мекунам. Барои он ки масалан ҳастая рецептҳое ки инстаграмда чӣ хеле ки вай дафъа ман булочка кардам нашуд. Ай рецепти инстаграм ман ҳамин чӣ хеле ки ҳаст ҳамин хел мекунам ва ин дафъа мана хел кардам. Хеле хушрӯ омаданд. Гӯем хамираш дарунаш беҳад мулоими нағз омадаги ҳаст. Ҳозир ман якчаша шикаста нишон медиҳам. Мана дӯстони азиз, чӣ хеле ки мебинен беҳад мулоими ҳам хел хушрӯ шудаги ҳастае. Набинан чӣ хел аҷоибот нағз шудаги ҳастае, пухбарин шудаги ҳастае. Дар ҳақиқат беҳад хушрӯ омадаги ҳастае хамираш.
боз ман пеш ҳама хел булочка мекардам. Чӣ хеле ки хамири ин пух бар ин ҳаст, чӣ хеле ки хамири ин хушрӯ ҳаст, ранги ини магазини бар ин шудагӣ ҳаст. Ани ман хел намешудан, ани ман хел ранги нон бар ин варам мекардан, хушрӯ мешудан, лекин ранги нон бар ин мешуда. Ин не, ин чӣ хеле ки магазини ҳаст, ан ҳам хел шудагӣ ҳаст. Дӯстони азиз, ҳатман бекор шумо магар рецептша вай мекунем, сёмка мекунем дар канали Арзанда. Дӯстони азиз, имрӯз салат кардан умуман аёдам биромадаги шумода нишонтем. Ҷуда контейнерда гирифтагӣ ҳастамша. Инҷуда ҳамин ранги оливие бар ину, фақат ки лаблабу дорад. Барои он ки хонада лаблабу бисёр буд, барои ҳамин ҷӯшондуму ҳамин ҳамаша алдараш кардам, беҳад бамазза шудагӣ ҳаста. Лаблабу, картошка сабзи, гарох, колбаса, майонез, ҳама хели чизои ҳамаша тухм омехта кардам. Беҳад бамазза шудагӣ ҳаста. Дӯстони азиз, ҳама хеле ин зиёдиша гӯем, бегоҳи рӯз да камтар кӯдакода додум ки хӯранд гуфта ва шӯрбо кардагӣ будум, шӯрбо низ додумшон. Дӯстони азиз, плитаи бинед чӣ аҳвол шудаг. Имрӯз ҳамин плита ҳами ҳар чораш гӯем хеле зайнита будаг. Пагоҳ насиб иншолло ак рӯзи уборка гӯем, барои он ки хӯрок тайёр ҳастай, бо салат ҳастай, бо инҷа булочкаҳои тайёр кардагӣ ҳастай, инҷа тарелкада гирифтагиам шуна, бо мондагиш болода ҳастай. Ана мехел дӯстони азиз, ҳозир ман мерам кӯдакҳо ҷобаҷо кардагӣ ҳастам, барои он ки уже обеди вообще хоб рафтагӣ нестанд. Ман обеди булочка пухтам, кати ман буданд ва хоб нарафтанд умуман. Дӯстони азиз, ман кору борома шудам ва инҷа омадам ки мана крем-премоя гӯем кунам ва баъд хона хоб. Манин вай чаши эмульсия нағз ман истифода бурдастам то ҳол. Ани перлик хушрӯ ҳастай, бушам хушрӯ ҳастай, истифода мебарам гӯем. Ана мехел дӯстони азиз, ва интернет нест. Ҳозир гуфтам ки комментарияҳои хонам, лекин интернет нестай вообще. Нилуфар интернета намедонам, 1-2 соат бар ин шуд ки интернет нестай. Полностью мурда интернет. Намедонам ки бо паго саҳар баъд занг зада пурсидан дар кор, агар ки то пага саҳара набиёд, илоҳим ки биёд паго саҳар, то паго саҳара, барои он ки видео загрузка кардан дар кор, монтаж мекунам, музи сохранӣ кардан мемонам шояд, баъд вай загрузка кардан дар кор. Имрӯз яке аз тамошобинон пурсидан ки апа Нилуфар, шумо гуфта будед ки хонаҳо гарм, барои ҳамин даро ҳамаш кушодагӣ якхел. Хоб дӯстони азиз, давомтием видео сиёвуш инҷуда барои ҳамин хотир биромадам. Яке аз тамошобинон пурсидан ки апа Нилуфар, барои чӣ даротон кушодагӣ ҳастай, мегӯен хона хунук ҳастай. Гуфта ҳатман дӯстони азиз, хел хона гармай, нормални ҳастай, гӯем гармиш хел, масалан халат кати гашта метавонӣ, лекин масалан таги футболка ё ки масалан хел ин хона да ҷога партахоравӣ ҳатман хунук ҳастай шаб. Ва барои ҳамин хотир вай хонада ҳама мо, ҳатто дар он хона ма плита даже баланд намемонем, барои ки баланд монем шуд беҳад гарми бад мешуд хона. Ҳамхел камтар пасттар мекунам чаю. Баъд вай баъд хоб мерем гӯем, баланди бада намешад. Ана мехели мехоҳам ки ҳама хона яхел температура бошад, гарм бошад гӯем хона, аз сабабе ки хона хунук ҳасте. Мисол мани кухнида пухту паз мекунам, ҳамхел трезаҳо ҳавл мешаванд, баъд ҳама деворо безеб мешавад. Ана мехел дӯстони азиз, умуман гирем хай гапа бисёр накунам, видео ба охир расонем. Дӯстони азиз, раҳмат ки бисёриҳо мепурсанд ночамшона ки чӣ хел. Худо ба ҳазорон бор шукр мекунам ки беҳад нағз шудагӣ ҳастанд ночамҳо, хела уколҳошон қариб ки тамом шудагӣ ҳастанд. Як чанд рӯзи дига гӯем мондагӣ ҳасте, камаш мондагӣ ҳасте, тамом. Раҳмати калон барои мепурсен, дуоҳои хуб мекунен. Раҳмати калон дӯстони азиз. Хайр, дар паноҳи худо бошен, ҳамеша худотонро эҳтиёт кунед. Хайр.